салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯза ҳаст. Анами намуд платяни абаяи замогир платягиш навор доштем. 300 сомонӣ ба духтаро дар ин дукон 140 сомон. Нархошон 140 сомон беҳади бад арзон, материалошон ам белмандой, качисташон аҷоибот хушрӯ ягон чӣ намешавад. Сиё дорад, бирӯзовӣ дорад, ани хаки дорад. Се ранги дигаш дар навор ҳастай манекенда. Рақамошон духтаро савдогара мемонам 12 дарвозаи тарафи Тилобозор 6 қатор. Магазин пай менеджер меган нишон метиҳанд духтаро. Ҷа вибр беҳад калонай камтар видео мекунам нишон метиҳам бо адельни WhatsApp шонда менеси сурати тоқа мепартен. Ни белманда омада духтаро ёрам аҷоибот хушрӯ. Нархошон 140 сомон 10 та расветка дора. Расветгошона ҳоз нишон дода наметавонам. Рақамошон мемонам найса ни платячошон 120 ниёрам 120 тоқаан духтарако барои талабои мактаб синфи 5 7 8 9 10 хелдай. Ни платя омада ёрам 140 апа. Ичам буд? Не ёшчанде? 140? Ирам 140 сомон украшендор материал иёрам ҳамчунин духтаро белмандо ҳам аҷоибот качисташон хушро да об намедора ягон чи намешавад. Размери 48 то 56 буда па. То 56 размер дорам. Ан ёш то 60 буда духтаро. Размери калон. На хоҳишмандо марҳамат. Метонем WhatsApp шон нависен суроғарам додам маълумоти пуррара бо ай савдогар хадаш мегирем.